салом алейкум бародарои азиз, шумо қарор доред дар канали Садои Ғариб. Бо шумо ҳастам Заробдини Синатло. чун ҳарвақта имрӯз дар ин барнома мо як мавзӯи хеле ҳам ҷолиба хати шумо ҳамчун одами беғараз дида мегзарем ва хулосаи худмона меборем. темаи имрӯзаи мо чи аст? Темаи имрӯзаи мо баҳси байни блогерои тоҷӣ Холиқов Рамазон, Бобои Лангарӣ ва СМ Шарипов, Муҳаммад Шарипов. ҳамаи шумо ин одаморо хуб мешиносем ва ман камтарак маълумот метавонам дар бораи баҳси мардако ҳамчун одами беғараз. Ман ягон каса тарафдорӣ намекунам, зидди ягон кас гам, просто ҳамчун одами беғараз, ҳамчун як тамошобин мехоҳам фикрҳои худна нашати ҳамин тема бигӯям ва шумо худтон просто хулосаборӣ кунед. СМ Шарипов баъди як видеое ки як яҳудӣ биромад ки нисбати Қуръон, нисбати Худованд, нисбати паёнбар даштномо кард ва Бобои Лангарӣ боша ҳамин суханҳоро бировард дар публика, монд голосоро байни халқ гӯш кард, ҳамаро нишон дод ва дар як видеош СМ Шарипов роста ҳамин қадар гуфта ки ҳамин корро бояд намекардӣ ва Усмон ки медонем, Усмон ҳам як ответ додагӣ буд. Ответи Усмон ба ҳамун яҳудӣ буд, но Лангарида Бобои Лангарида ҳам дахл дошт. биё гӯш мекунем ҳамун ответи Усмона. نمی غزه برادرات تو 13,000 کشتیم تای خوب کردیم انکر لحظت بود مرحمت گوش کردیم برادر عزیز. گوش کردیم اقسیل به عقل. آیا یگان ضرورت داشت همی که در شبکه‌های اجتماعی پخش کنی؟ اول در اینه چوچوی کشکبلود، بعد در عقلی ایزنک در کوتاهی تده. تایید فرق نداره، نه تیبت نونی قاب. وای میزه که ما در بکلونه در پیششه، وای در دهنته. خدا تقره داره، یک بار نه چند بار. رسول خدا تقره داره، دین ایمان تقره داره. چه ننگ ناموس چید، چه ترمی مسلمانیت اجازه داد که همین نوارد بگیری پیشکشی مردم کنی. شما خیب گفته کدام روز همه جمع میشین میوین ما در میتین. خب چه خیلی که دیدن عثمان فقط یهودی را گپ زدگی و در اینجا لنگری را گفتگی که تو باید همین گپ های یهودی را داشتناموش در پوبلیکا نمیموندی و همین سخنه СМ Шарипов میبراید در پوبلیکا ویدیو میکنه و همین قدر رو گویی میکنه که شما همین تема را просто باید نمیکردین. من طرفدار این نیستم که شما داشتنامه را باید و در این بین بابای لنگری ویدیو میکنه و میگه که СМ Шарипов تو پشتیبانی ای یهودا کردی او را мотивация دادی و در همینجا СМ Шарипов باشه ویدیو کرد. ویدیوش روز که ما هم ندیدیم، ویدیوش فقط صورت لنگری و رمضان موندگی بود. بچه خاطر جا صورت رمضان بوده، به خاطر که ویدیویی که لنگری СМ Шарипов میکنه و میگه که تو پشتی یهودی را گرفتی، همون ویدیو را خالق رمضان در تلگرام کانالش پدلیسا میکنه فقط و در این بین СМ Шарипов ویدیو میکنه و خطاب میکنه با بابای لنگری و خالق رمضان، میگه که با کارهای ما کار نگیرین. فقط مضمون همون ویدیوش همین قدر بوده. ویدیو را از سحر پریمیر میمونه تو بگارم و در این بین نامعلوم که چی گپ میشوه، کی چی فکر میکنه، سرازو خالق رمضان ویدیو برآورد. پیش تقریبا 20 minut پیش ویدیو خالق رمضان ویدیو برآورد و گفت که СМ Шарипов 1,500,000 روبل آدم گرفته لندن رفته گه، ولیکا بریتانیا گرفته رفته گه و خلاصه گپ که اینجا بسیار گپا گفتن چکاش هست اینا نکی نالیچ دادگه گفت خیلی خلاصه این بین خیلی گپ کردش و СМ Шарипов باشه گشته ویدیو کرد و خالق رمضان گفت که خالق رمضان و بابای لنگری ده قرآن در دست گرفت و به الله قسم خورد که من یگان کس پول نگرفتم، اگر گرفته باشم شما دکزت کنید. بازی تیمای ما همینه که خالق رمضان وقتی که گفت 1.5 میلیون روبل گرفتگی СМ Шарипов، СМ Шарипов خست فقط گفت که دکزت کنید و نگفتن همونه که دو ویدیو خالق با
нашоти семяи Эсем Шарипов ҳам лези чидаги буд. Холиқов Рамазон гуфтагӣ буд ки ман падаретра сёмка мекунам, падаретра меброрам дар публика дигар гапҳо. ва бобои Лангари боша Фатиҳ Холиқов бо як одами дигаре гуфтанд ки ӯ одам нашоти семяи Эсем Шарипов нашоти зан лезид карда. Гуфт ки ман занта фалон гапҳода хулосаи гап ки кор семени то хурдая. ва нигоҳ кунем ки дар ҳами қадар гапу чап Эсем Шарипов фақат чӣ гуфт? Лангари ту бибро доказать кӣ ки ман пишти яҳудиро гирифтам. Лангари мега фақат бро доказать ки ман пишти яҳуда гирифтам. Холиқов Рамазон ту бро доказать ки ман 1,5 миллион рубля одама гирифтагиям. Тамом то ҳозира Эсем Шарипов чӣ видеое кардагия нашоти Лангари ва Холиқов Рамазон ҳамаша приколни кардаги издеваться кардагия просто так. Барои чӣ? Барое ки одами бегуноҳ худаш маълуме, одаме ки гуноҳ надошта боша уда похуяй. Любой намуд издеваться ҳамихе то дода фақат гуфтесае ки доказать кунем. Фақат доказать хостесае ки шумо гапа заден, мара тӯҳмат карден, суми камутум нест 1,5 миллион. Ва бироен доказать кунем да. Фақат доказать хостесае. Но дар иҷа байнда темаи Колия Тоҷик биромад. Темаи Колия Тоҷик биромад дар канали Рустам Ашуров. Дар оҷа падари Колия мега ки мақсад то ҳозир адвокат овардагӣ нестан дига темаи Колия Тоҷик хеле ҳам дур-дарозай. Кадомое ки медонем. Дар оҷа падараш фақат мега ки адвокат овардагӣ нестан, кор ҳами хел мондагиай. Ва Рустам Ашуров дар ин видеош мақсад чия? Мақсад ҳами қае ки Ҳоҷи Комрона ай турма бироранд ва чӣ коре боша набоша. Иҷа нашоти суми хӯрдан, нашоти гунаҳгор кардани ягон кас хеле гап чап нест. Чӣ хеле ки дар канали Лангари збор шидагӣ буд. Ба ҳамин хотир як сурати Лангари дар болои ҳамон видеое ки Рустам Ашуров кардагия, Рустами кал медонем бисёриё, бахшиш агар тамошо кунанд. Дар болои видеои Рустам фақат акай Рустам як сурати Лангари омадагия ки дар видео то охира ма тамошо кардам ягон калима гап айбобои Лангари нест. Ва нигоҳ кунем ки бобои Лангари хати Холиқов Рамазон нисбати Эсем Шарипов чикор карданд? 1,5 миллион тӯҳмат карданд. иш гуфт ки мақсада ки ира моли аниқ намедонем ки тӯҳмат ҳаст ё не, неки қасам хӯрдагӣ аст ки нест. Неки нашод збори Колия Тоҷик боша. Лангари вақте ки видеои Рустам Ашуров биромад сразу гуфт ки худ чаҳуч карда шахай ман видеоро мемонам тамошо кунем. Хулосаи гап ки бобои Лангари худша дарондесае ки ман хизмат кардам, мара мардум ҳақорат доранд, шумо мара тӯҳмат кардесем. Рӯи рост падари Колия Тоҷик мегӯяд ки шумо қатъи Рустам мара тӯҳмат кардесем. Хоб нигоҳ мекунем. Аяк ҷиҳат нигоҳ кунем агар тема ҳардаш як темаши. Чӣ хеле ки Рамазон Холиқов қай бобои Лангари Эсем Шарипова тӯҳмат карданд ва ҳозир видеои Рустам против бобои Лангари рафтесае ки суми збор куҷо шид. Мо нашод суми збор ҳичи намедонем, ба ҳамин хотир ин тема дале зид намекунем. Не ки ҳамин қадар гуфтанием ки ҳамин қадар ман хулосаи хидма ай кор бировардам ва шумо дам ҳамин қадар сухан дорам ки дар комментария бинависем ки то чӣ дараҷа ҳай кор ки тӯҳмат кардан Эсем Шарипова 1,5 миллион ва гуфтанд ки яҳудиро ту пуштиша гирифтӣ. То ҳозир ҳам мардак ягон гапи лишни нагуфта, ягон семяда ягон кас дигада лезид кардагӣ неста, фақат мега ки доказать кунед. ане ки як сурати бобои Лангари дар видеои Рустам Ашуров мондагия, просто дар болои видео сурати Лангари мондагия ба ҳамон хотире ки збор дар канали Лангари шидагия. ва бобои Лангари боша худша дарондесай, шапида кутидесай ки бигиреней мара гуфтесай ту намеёрӣ. хулосаи гап ки шумо ҳамин қадар шумо дар ҳамин қадар задаша ки ҳамчун одам беғараз нигоҳ кунем ки ҳамин темаи Эсем Шарипов ва бобои Лангари ҳар дашта як вазъиятанд. инҷа хулоса бовардан мумкине ки Лангариро як суратиш фақат дар видеои акай Рустам аст.
гуфтесае ки мара падарма модарма хонавода зану гудагма мардум ҳақорат доранд. хоб барои бобои лангари маълумае ки семияш муҳим аст. ҳана ки бинем ки 2 нафар лангари қатъи холиқ Рамазон ардаш исем Шарипова 2 намуд тӯҳмат кардан. ҳам пушти яҳудиро гирифтӣ айҷияти дин, айҷияти дунявӣ ту 1,5 миллион рубла дуздидӣ. ҳана ки бинем ки бо дар ин байни қуш кардан холиқ Рамазон падарша семиявӣ лезид кард, бо як одами дигаре гуфтанд ки вай нисбати ҳамсари исем Шарипов лезид кард. ҳана ки иҷада бифаҳмем ки барои бобои лангарира оилаш, наздикош муҳим будаю, барои исем Шарипова муҳим набудае. ира мо чӣ хел бифаҳмем? шумо фақат ҳамин чиза ҳамчун одами беғараз фикр кунед ва фикротонро дар комментария бинависед. зинда ва обод бошед.